خب اینا سلام علیکم اینا هوجیو. азиз, салому алейкум дӯстони азиз. Наворҳои беҳтаринро тамошо кунед ва ба рафиқон, дӯстони худ партоед. بينا برادر عزيز، جدة المملكة العربية السعودية. هوجيو عزيز السوداقي صافي خیلی بسا أنا أما منتظر برای صور شدن. الحمد لله. ما در سمالوت در اومده رسیدیم. الحمدلله همه طرفه بگیریم. خیورای ما خوب هوجیو اینا نشسته رسیدن. این خیلی زکاسنه چیو میکنیم ما سمالوتو را بین. خب اینا سلام علیکم اینا هوجیو طرفی бародарони азиз, барои шумо мо шида боз ба ҳаҷ, ба Макка, Мадина, ба Ҷидда наворбардориро пешкаш кардем, то ки шумо бародаро фаромӯш накунед ки мо ҳамаи инро ба хотире мекунем ки шумо бубинед ва тарзи ҳаҷ карданро ёд гиред. Самолёте ки шумо ҳозир дидем, дар ҳақиқат ин бургантур барои ҳоҷиҳои худ беҳтарин самолёт, беҳтарин гостиница мегем, меҳмонхона, беҳтарин столовиё, беҳтарин ҷойҳоро барои ҳоҷиҳои худ пешкаш мекунад. аз шумо танҳо як хоҳиш ки барои пешравии канали мо ва боз бисёр хубтар нақштар шидани наворҳои беҳтарин, шумо наворҳоро танҳо ба дӯстони худ фиристонед ва беҳтарин мешавад ки вақте ки дар омаден чунин наворҳои беҳтаринро тамошо кардем, бо хабар шидем, подписатсия кунем. Худо нигаҳбонтон бошад. Суханҳоро бисёр намекунем, дӯстони азиз. Бинен бародароне ки